масъулони сафороти Тоҷикистон гуфтанд, ки дар муноқишаи рӯзи 18 май дар шаҳри Москав шаҳрвандони кишвар ҳузур надоштанд. ин дар ҳолест, ки хабаргузории расмии ТАСС рӯзи 19 май навишт, як гурӯҳ аз шаҳрвандони Тоҷикистону Қирғизистон дар Москав занозанӣ карда 6 кас захмӣ ва 9 каси дигар дастгир шуданд. корманди хадамоти консулии сафорат бо ёрдамчии сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар хиёбони Вернадский Оксана Шликова мулоқот кард. номбурда иттилоъ дод, ки шаби 18 май низоъ ба вуқӯъ пайвастааст, аммо шаҳрвандони Тоҷикистон иштирок надоштанд ва ягон нафари онҳо ҳам боздошт нашудаанд, гуфт намояндаи сафорати Тоҷикистон дар Русия рӯзи 19 май дар номае ба Радиои Озодӣ. пештар як манбаи ТАСС дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ гуфта буд, ки дар муноқиша 15 шаҳрванди Қирғизистону Тоҷикистон ширкат карданд. намояндаи сафорат ба нақл аз Шликова гуфт, муноқиша танҳо миёни шаҳрвандони Қирғизистон рух дода, маълумоти расонаҳои Русия дар бораи иштироки шаҳрвандони Тоҷикистон дар он дурӯғ мебошад. хабаргузории ТАСС рӯзи чоршанбе аз қабли хадамоти матбуоти идораи полисии Москав навишт, занозанӣ байни муҳоҷирон дар як қаҳвахона дар ҷанубу ғарби Москав сар зад. манба афзуд 2 нафар барои вайрон кардани қонунгузории муҳоҷират ва 7 кас ба майдаобошӣ муттаҳам мебошанд.